ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем. аз диҷа заминҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз территорияи Душанбе ва хонаҳои фурӯшии замин аз территорияи Душанбе, Шоҳмансур ва аз территорияи шаҳри Бухта расаи Бадрон, Ваҳдат, Ҳисор ва ҳастанд квартираҳои фурӯшам аз территорияи Душанбе пойтахт, Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе ҳамин тарафҳо ҳастанд. дӯстони азиз, барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, заминҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда аз одамони фурӯшанда пешкаштон мекунем. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, хона, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат, маълумот ё ки видеоша дар мо рӯй кунед дар WhatsApp имо мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, лайкотон нагузорем ва навора подлисаш ки навора сар мекунем. Марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушрониён гуфтага аст. дар Самин Савхоз Бадрон наздикии Ҳоҷи Шариф мешавад. шаҳри Бохтар ноҳияи Кушрониён дохил мешавад ва Самин Савхоз да. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, гирдаш макам, рӯи ҳавлӣ битон кардагӣ, об свечам аст, дарахтони навниҳол ва ангурои нава шудага аст. дарахтоне ки уже ҳосил метиҳанд ва ошхона, баня, аловхона отдельни аст. 8 шотиқ замин дорад. дастрош намегад мефурӯше бо нархи 300 000 сомонӣ Бадрон, бо арзонтар ҳам мешавад ё ки ягон 3 хонага 4 хонага боша мегад алиш мекунем варианти худтона пешроҳи фақат 3 хонага 4 хонага Бадрон. кадоми сумкате мегирад мегад арзонтар муомила на рақамошон аст. билайн кор мекард аз ҳамин рақамҳо бештар маълумоту ва 100% мегиред. маҳрамат, тамос гирем. шумо дам дӯстони азиз, боз такрор шава агарам хали хонаҳои фурӯшӣ бошад ё квартира, замин, хона, мошин ё ки видео када равон кунед ё ки мисол суратча гирен дар WhatsApp имои мо дар рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта реклама эълонда мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотона фаромӯш накунем ва силикаи навора подлисаш кунем. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, ҳам хона аст ки ҳам замини холӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, маҳаллаи Гулбута Бадрон. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши Корвон, маҳаллаи Гулбута. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хонаи веремика дорад мегад соҳибшон, не ки дар навор неста, не ки якта мегад веремика дорад ва 3 сотиқ замин дарахтои мевадиҳанда дорад мегад барои ҷои хона кардан мегад хеле мувофиқ мегад наздики Корвон ва маҳаллаи Гулбута бениҳоят ҷой мегад ҳамаи савд мегад машҳур дорад мегад дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид ҳаста. ина мисол дар бабарашда одамо ҳама зиндагӣ дорад, ҳамчун заминам фурӯхта мешавад ва якта веремика мегад дорад. дастрош мефурӯшад бо нархи 115 000 сомонӣ Бадрон. боз камтаре дига мегад муомила мекунад, бисёри бад не, камтаре дига савдо мешавад. танҳо одамони харидори наличи сумкати мегад муомила мекунем. дӯстони азиз, ҳамагӣ бо нархи 115 маҳрамат хай занг занед, дигар маълумотои пурраша гирен то қад суми холӣ мегад алиш намешавад. маҳрамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, инашам аст аз территорияи Душанбе аст ки аз пойтахт дар райони Фирдавсӣ бо тарафи Корвон да мегад соҳибшон. нагуфтанд куҷошта райони Фирдавсӣ тарафи Корвон да мегад соҳибшон. маълумотои аниқша аз соҳибашон мегирем. духонага квартира аст ки дар сеи мошина қарор дорад, 52 квадрати метр, боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонти хона хуба барои зиндагӣ мешавад ва дар поён мегад плашадка дорад мегад ҷои бозӣ ва ҳамаи саунд мегад маҳшуда ҷои хуба мегад соҳибшон. ростига Бадрон маълумотои квартира хело ками бад аст ки баъд кадом метавон агар харидор ки бошен аз соҳибшон мегирем. ҳамагӣ бо нархи 250 000 сомонӣ мегад фурӯхта мешавад, бо мегад арзона мекунем. одамони харидор мегад омада аз пеш бинанд, мақулшон тид ягон сум муомила мекунем. ина рақамои телефоншон билайн аст ва 250 000 сомонӣ. маҳрамат, занг занед. дӯстони азиз, замин мехарен, квартира мехарен, хона мехарен, чизе ки мехарен дар комментария нависед ки аз кадом территория ба шумо дар кор аст. мо гуфтагӯи шуморо аз одамоне ки мо дар роё мекунанд, аз фурӯшандаҳо ҳавая тест мисол ҷудо карда навор карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр Бадрон.
кӯхунӣ, ҳоҷатхона ва ғайраҳо мега дорад. Кӯхуниш дуруни хона, хонаи навсохта, гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад, обшам ҳастай ва мантиш, шукатур ҳамаш ремонт кардага места мега соҳибшон. Хона мега тайёра барои зиндагӣ, не ки дарунои хонара суратша нагирифтаам. хоб дастарошро мега фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, боз арзона мешавад. Дӯстони азиз, обшим 3 дар хона мега дута ҳаммом дора мегад, яъне ки дута ҳаммом, ду намуд версия мегад кадагасе ва якта кӯхунӣ, ҳоҷатхона мегад отдельни ҳамихе дорад. ина рақамҳои телефоншон мегафон аст, кадом метавонед агар харидор ки бошен марҳамат занг зада ва ғайра маълумотҳои пурраша гирин. дӯстони азизи мо, тамошобинони Сомонаи Рахш ТЖ, аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин видеои моро бо программаи VPN ка тамошо кунед, барое ки аз YouTube коркунии мо бучидага астай. агар имконият бошад аз Play Market мисол ҳамин VPN программаро установка кунед ва навораи моро тамошо кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дастирошни аз территорияи Душанбе аст ки дар райони Сино гуфтага аст. соҳиб шуд тарафҳои церков, дуюм советский, пеши мактаби 50. соҳиб шуд ҳамихали маълумотҳо нависанд. лаби роҳ дорад, аз роҳи калон ҳамагӣ то хонара ҳамин 100 метр роҳ аст то квартира. духонага квартираи бадрон дар дуюм ошӯна қарор дорад, 57 квадрати метр. доми се ошӯнай дар дуюмаш қарор дорад, 57 квадрати метр духонага квартира. хобоб, свет, таъмин аст, ошхона, баня, кӯхунӣ, термис дорад. дӯстони азиз ки дар пеши дом мегад мағозаи калон, яъне ки магазинои калон саддик ва лаби роҳ да мегад. дастирошна мега мефурӯшад бо нархи 320 000 сомонӣ. ошхона, баня, кӯхунӣ, термис, телевизор, консоли мебел, яъне квартира мегад бо ҳама чизи чораш мегад савдо мешавад. ҳамин чизе ки дар ҳамин квартира ҳастай ҳамаша мегад метия мегад соҳибшон. хона мегад люкс ремонт кардагааст бадрон. инамҷа ки чизе ки дар навор дидесен ҳамаша метиян, ҳамагӣ бо нархи 320 000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегиранд мега бо арзонтар мекунанд мега соҳибшон. мактаб мега дар пешу, церков ва мағозаҳои калон, саддик ҳамаш дар наздикии ҳамин дом ҳаста мега соҳибшон. бениҳоят ҷои хубае. хай узри зиёд мо бисёр ба такрор кардан намегирем, баъд рақамҳои тисялшон аст. аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гирен. лайкҳоро разанед, дареқ надорем ва навора подписаш кунед. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳ Мансур гуфтага аст. соҳибшон лаби роҳ да мегад қариб аст бадро тарафи Каротагинский. Шоҳ Мансур, Каротагинский 2, кӯчаи навхонаҳо мегад соҳибшон. ҳамагӣ 5 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардага бадро ки якта калидор, ошхона, баня, кӯхунӣ ва ҷои гараж мега, яъне хеле поён накардага аст ки болош хона мешавад ҳаста мега соҳибшон. хонаи ду ошӯна бадрон ки хонаҳо баланд аст, манлали рехтагӣ аст, ғишти лоӣ ва дигар намуд версия кард, яъне ки бо чанд версия кардага астанд. дӯстони азиз, инҷо чӣ хеле ки дар навор дидестен. ошхона, баня, кӯхунӣ даврӯзаи нав часпондага аст, гирдаш маҳкам, обши 5 дар хона аст ки ҳамашон отдельни ҳаста. дастирошна мегад мефурӯшад мегад бо нархи 230 000 сомонӣ, бо арзона мешавад. дар пеши хона наздикиш да мега масҷид, мағоза, мактаби нав мега наздик аст ва дарахтони мевадиҳандам дорад. хона мегад бо мисол мустаҳкам мегад фундаментшон рехтагӣ, яъне мобайншон арматур дорад. хона бадон хай сохтмонашон нопурра аст ки камтарин хеле монтаж, шкатур ҳамин хел корош будага аст. кадоме ки мегад наличи мегирем бо арзонтар мешавад. назди лаби роҳи калона мегад хело наздик аст. марҳамат, хай маълумотои пурра ва сатифодаша аз худашон дӯстони азиз ки мо бисёр ба такрор кардем, узри зиёд барои ҳамин хотон бопурсем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатии мо аст. дӯстон, ҳафтум квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар маркази шаҳр гуфтага аст, яъне ки дар шабчароғ бадрон. кадоме ки шабчароғ намедонад, ин наздики Сомонида мешавад. хай бо маълумотои пурра ва аниқташа аз соҳибашон мегирем. духонага квартира аст бадрон ки дар шашум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метр. боб, свет, таъмин аст, ошхона, баня, кӯхунӣ, термис дорад ки лаби рода, мактаб, бозор, Сомонӣ, хай дури баъд дар наздикиш аст. шабчароғ бениҳоят ҷои хуб аст бадрон ки ҳамаи самт мисол рафта мешавад, мисол наздики вокзал ва бозор, Сомонӣ ва ҳамашаш дар наздикиш аст.
квартира нархи хона мегӯяд бенисбат арзон аст ки нархи ҳамин квартира 170,000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон бо арзон мешавад. ин хеле нархҳо бозор ред ки меёбем ки мисол хай дастрош намегӯяд сум дар кора мисол ҳамин квартира айдаст натен бо нархи 170,000 сомонӣ. хай маълумотҳои пурра ва аниқтааш аз рақамҳои поёмода мегафон аст. марҳамат дӯстони азиз, занг зада худатон пурсидем. шумо дам агар амхали квартираҳои фурӯшии хонаҳои заминаи мошина ягон техника чизе ки набоша ба дрон ё ки сурат гирифта дар WhatsApp имо рӯй кунед ё ки видео када кунед, хеле хушро видео кунед дӯстони азиз ва дар WhatsApp имо рӯй кунед, қатъи маълумотош нависта мо дар видеои оянда ин ҳамин хел фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш намекунед ва имконият бошад навори моро дар WhatsApp имотон подписа кунед. дар имрӯза наворимон ҳамин қадр хонаҳои фурӯшӣ буд ки пешкаштон кардем. хай то видеои оянда худо нигаҳбони шумо дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. То видеои оянда.